шумо тасаввур кардасе 15 сол буда ҳами кафе кор мекардай, пулш дар кор шуда соҳибишта срочно проблема ишдага ки бояд срочно пул ёвард. ба ҳамин хотир бизнеси 15 солаша дар фурӯш мондага. Харидорои конкретна ин кафе қарор дорад дар город Люберцы. Вале ман адресои пурраша дар болои саро мемонам. Бачакои Москва, бачакое ки кафе да кор карагену медонен кору бори кафера айдастон мебиё, яъне ҳамин бизнеса карда метонен. Барои шумо беҳтарин шансай, ҷои тап тайёр, фақат дуромадӣ кора сар кардӣ. Зангш занен мега рӯзушда мега савдо мега камш 60,000 ва болош мега то 120-150,000 савдо мешавад. Занг занен қатӣ соҳибиш чақчақ кунед, харидорои конкретна и бизнес договорное, яъне ки нархша ман дар инҷа гуфта наметонам, нархша аз соҳибиш мепурсед. Майле яке нархи арзон аю қимат гуфтагӣ нест, срочно пулиш дар кунед.